салом дӯстон, дар бораи дастаи ояндаи Роналдо президенти давлатҳо кӯшиш мекунанд ки аввал шуда хабар диҳанд. Раҷаб Таyyip Эрдоган ҳамчунин намояндаи давлатҳои мусулмонӣ иброз дошт ки аз трансфери Роналдо ба як кишвари исломӣ хушҳол аст. Шумо хуб медонед ки ин кадом давлат аст ва ягона дастае ки тавони бардошти Роналдоро дорад, ин дастаи Ан-Наср мебошад. Ин ва дигар хабарҳои як шабонарӯзи гузашта дар видеои нав ки ҳатман ба дигарон ҳам паҳн кунед. Тавассути лайки худ албатта. Ҳамчунин як бор санҷед ки ба канал обуна шудаед ё ин ки не. Мо қариб ҳар рӯз охирин хабарҳои футболро бо забони тоҷикӣ ва таҳлили махсус ба шумо пешниҳод мекунем. Дӯстон, футболи дастаҳоӣ бармегардад ва моро бозиҳои ҷолиби Премер-лигаи Англия интизор аст. Тоттенхем ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Лестер кӯшиш мекунад бо Ньюкасл рақобат бандад. Астон Вилла бо сарварии Эмери қувваи худро бо Ливерпул месанҷад. Лидери чемпионат Арсенал бошад, интизори омадани Вест Хэм мешавад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастову тайёр карданд. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Хименес, Хван Хичхан, Коста, Гуидеш, Калайджич, Педро Нето, Поденсе инҳо амалгарони дастаи Вулверхэмптони Англия ҳастанд. Акнун дастаи кишвари Англия Матеус Куньяро аз дастаи Атлетико ба иҷора гирифт. Ин аренда бо хариди баъдина мебошад. Агар шартҳои махсусе ки дар қарордод дарҷ гардиданд иҷро шаванд, пас дастаи Вулверхэмптон амалгари бразилиро бо арзиши 40-50 миллион евро мехарад. Кунья танҳо 23 сол дорад ва дар дастаи шаҳри Мадрид мавқеашро пайдо накард. Ин ҳуҷумкунанда сараввал умедбахш буд, вале пасон маълум гардид ки ӯ ба системаи Симеоне баробар шуда наметавонад. ҳолати ӯро дар дастаи шаҳри Мадрид метавон ба Жоао Фелиш монанд кард. Чун бештар дар бораи футболбози португалӣ Фелиш ҳарф мезананд, Матеус Кунья ва номутобиқии ӯ ба бозии Симеоне паси парда мондааст. Аз оғоз маълум набуд ки Симеоне чаро ин ҳамлагаро харид. Ӯ ҳатто дар Олимпиада ҳам аз Малком ва Клаудино ба маротиб бадтар бозӣ мекард. Дар ҳафти як мусоҳибаи худ ин футболбоз рӯ шуд норозигии худро нисбати вақти ками бозӣ дар сафи мадридиё баён намуд. Шояд сабаби асосӣ аз дастаи Атлетико ҷавоб додани ин футболбоз дар ҳамин бошад. Баъд аз тамом шудани мавсими ҷорӣ Вулверхэмптон ин бозингаро харида қарордодаш ба таври автоматӣ бо дастаи кишвари Англия то соли 2027 тамдид мешавад. Бозингари украинӣ Михаил Мудрик дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ҳадафи асосии дастаи Арсенал мешавад. Ба ин бозингар Артета аз оғози мавсими ҷорӣ диққат додааст ва ин футболбоз дар Лигаи Чемпионҳо дар сафи дастаи Шахтёр бозии зебо нишон дод. Михаил 21 сол дорад ва яке аз истеъдодҳои беҳтарини Украина ва дар маҷмӯъ кишварҳои пасу шӯравӣ ба ҳисоб меравад. Гапу чап аст ки аллакай намояндаҳои Арсенал бо Мудрик ва наздикони ӯ гуфтушунӣ анҷом доданд. Гуфта мешавад ки байни ду ҷониб аллакай масъалаи гузариши ӯ ҳал шудааст. Яъне Арсенал ва Мудрик ба мувофиқа расиданд. Ва аммо инҷо тарафи сеюм гапи асосиро хоҳад гуфт. Ин дастаи Шахтёр аст ки дар ҳамин шабрӯз Мудрик шарафи онро ҳимоя мекунад. Акнун дастаи шаҳри Лондон рӯй ба тарафи роҳбарияти Шахтёр карда бо онҳо гуфтушунидро оғоз кардаанд. Қаблан хабар дода шуда буд ки Шахтёр барои ин футболбоз мехоҳад 100 миллион евро ба даст орад. Дар бораи нархи футболбози ҷавон суханҳо хеле зиёд пайдо шуданд. Баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки ӯро қимат мегӯянд ва бояд бо нархи пасттар ба фурӯш равад. Бархе дигар андеша дорад ки ин футболбоз арзиши ҳатто беш аз 100 миллионро ҳам дорад. Барои мисол Дарио Сырна ишора кардааст ки Мудрик ягон каме аз Ҷек Грилиш надорад ва дар сатҳи ӯ бозӣ карда метавонад. Агар Ҷекро бо арзиши 100 миллион фурӯхта бошанд, пас Мудрик ҳам чунин арзишам дорад. Аммо як гапро фаромӯш намекунем ки доштани шиносномаи Англия нархи футболбозро чанд маротиба қимат мекунад. Мудрик дар 12 бозии чемпионати Украина 7 гол ва 7 ассист дорад. Масъалаи гузариши Неймар ба чемпионати Англия бо наздик шудани равзанаи трансферӣ боз ба яке аз масъалаҳои асосӣ мубаддал мешавад. Тобистон ҳам хабари гузариши ин футболбоз ба дастаи шаҳри Лондон зиёд буданд. Он вақт гуфта мешуд ки бозҳои ПСЖ мехоҳанд аз Неймар халос шаванд. Баъди ҳама ин хабарҳо Неймар дар ҳайати ПСЖ беҳтарин бозиро нишон дод. Чанда ин хабарҳо зери об рафтанд. Акнун маълум шуд ки дар рафти ҷоми ҷаҳон намояндаҳои дастаи Челси бо атрофиёни бозингари бразилӣ гуфтушунид мекарданд. Неймар 30 сол дорад ва дар Аврупо чемпионатҳои Испания ва Фаронсаро гузаштааст.
чунин бозингари бо маҳорат бояд дар Англия ҳам пайдо шавад ва бозиҳои беҳтарини худро нишон диҳад. Ку бинем финтҳои ӯ дар футболи пуршиддати Англия мегузаранд ё ин ки не. Қарордоди Неймар бо дастаи ПСЖ то соли 2025 амал хоҳад кард. Нархи ин футболбозро айни замон 75 миллион евро мегӯянд. Агар Челси дар равзанаи зимистона барои харид кардани бозингари бразилӣ кӯшиши зиёд кунад, пас арзиши ӯро парижиё то 100 миллион мебардоранд. 222 миллиони харидории Неймарро дастаи ПСЖ аз фурӯхтани Мбаппе кор хоҳанд кард. Фабрицио Романо, Жерар Ромеро ва дигар инсайдерони машҳуртарин рақиби нав доранд. Президенти Туркия Эрдоган ба кӯрҳои футболӣ дахолат мекунад. Дақиқтараш ин сиёсатмадор дар мавриди ояндаи Роналдо изҳори андеша кард. Тибқи иттилое ки ба ман расид, Криштиану Роналдо ба Арабистони Саудӣ мегузарад, гуфт дар як ҷавомат президенти Туркия дар шаҳри Эрзурум. Дар саҳнаи сиёсат Таиб як нафаре аст ки дар миёнаравӣ ба худ хун надорад. Ӯ дар конфликтҳое ки байни кишварҳои дигар рух медиҳанд дар нақши миёнарав истода, ҳамчун як кишвари тарафи сеюм дар ду ҷониби низоъ дошта фаъолият мебарад. Маълум мешавад ки Эрдоган дар ин кор чунон пеш рафтааст ки акнун ба арсаи футбол ҳам дастдарозӣ мекунад. Агар кор ҳамин тавр ҷараён гирад, пас баъди чанд рӯз мо дар ин бора аз Лукашенко ва Путин ҳам якду хабар хоҳем фаҳмид. Лукашенко чунин хоҳад гуфт: акнун ман ба шумо нишон медиҳам ки Роналдо аз куҷо ба Арабистон гузаштанӣ буд. Путин бошад дар суханронии худ мегӯяд ки аз соли 2014 то ин ҷониб Роналдо ба Ан-Наср гузаштанӣ буд ва ин як нақшаи пешакӣ тарриз кардашуда буд. аз он замоне ки Роналдо аз дастаи Манчестер Юнайтед рафт, ӯ бедаста мондааст. дар бораи гузариши ӯ ба дастаҳои зиёд гапу чап аст, лек аз ҳама зиёд маҳз дар бораи дастаи кишвари Арабистони Саудӣ мегӯянд. дар бораи 500 миллион ки дар ду мавсим Роналдо кор хоҳад кард, аллакай шумо хабар доред. тасаввур кунед ки мардак барои аввалин миллиарди худро кор кардани як умр калау пӯст зад. аз Арабистон бошад, Ан-Наср нисфи боигарии Роналдоро барои ӯ дар ду мавсим медиҳад. то расман маълум шудани дастаи нави ҳамлагари Португалӣ, вангаҳо ва Нострадамусҳои футбол хеле зиёд мешаванд. худатон шоҳид ки аллакай президентон дар бораи трансфери Роналдо ҳарф мезананд. танҳо аз Пентагон хабар надоданду халос. бо мо фикр мекардем ки агенти Роналдо меандешаст ки ин Эрдоган будааст ку. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.